дӯстони азиз, як хабари нохуш бароятон дорам. Сарояндаи шинохтаи тоҷик Дамирбек Олимов субҳи имрӯз тахминан соати 3 дар як садама дар Сарҳад Тӯкай ҷон бохт. бовар кунед, бениҳоят сангин аст, бениҳоят сахт аст. Худо, пеш аз ҳама ба он нафароне ки ҳамин бародари азизи моро мешиносанд, пеш аз ҳама ба аҳли оиладони ҳамин бародар сабри ҷамил мехоҳем. ҳама каса дуо кунем ки худованд ғариқаи раҳмату шоистаи ҷаннаташ гардонад ва ба дили падару модараш сабр ато фармояд. воқеан як фарди хоксор буд, як фарде ки ҳамеша дар кадом ҳолате ки суханаш мекардӣ, акаҷон хуб гуфта буд мекард. имрӯз абадан дар бари мо нест. аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам ки дар ҳаққи ҳамин бародари азизи мо дуогӯ бошед, зеро инсонҳо бехато намешаванд. шояд ягон хатогии инро дида бошед, то ки худованд сабаби бахшидани шумо гардад, ки шумо инро бахшидаед, манзили охираташро обод кунад. худо нигаҳбонтон бошад.